Сарфаи вақт. Бо QR-коди Душанбе Сити ҳамаи намуди пардохтҳо хеле осон, қулай ва бехатар. Али Михаил, мана боғба чалздем. Поимба гулои хушрӯй будааст, дидидми? Маъқул шудми? Акун, Дияхон, ман шумо чизе мегуфтагӣ. Мана мо якдигарро дидем. Акун як чағзда ресторанба обед кунем гуфтагӣ будам. Не, акун ман ба вақт хона рафтам, дар кор бевақт мешавад, ман мумкин. Мӯл намешинем. Мерим, обед мекунем, мехезем соне. Акун ӯсу рафта шиним, ага ошнои дадом, ошнои аком дида монад, тӯри намебиёде, мумкин не, охи ман. Тӯре, тӯре. Ман шумо фаҳмидам, шумо обрӯи акотона, дадотона ӯй мекардид. Лекин хай, обед кунем, нағз мешуд. Баъди ресторан ман шумо ба якта золотое кольцо подарка мекардагӣ будам. Рафта хирда медодагӣ будам, де акун. Хай, негӯед, акун чо мекунем ягон? Аслаш унту ӯйкада бенедага ҳичи гандаш нестааст рафтиштанба. Бо тем более бувам ки дадом гуфтаги, ки гапи мард гап гуфтагӣ. Ҳамба ҳичи рафтем. Хона мерим набошад? Не, ресторанба. А, ресторан? Вай, баъди ресторан. Ага, обязательно. Womp bam loo mop lump bam bam to the fruit, oh rude. To the fruit, woo, to the fruit. Ширкати фармасевтии Ёсин М.